агар тра даҳқиқат дӯст медошт ҳеҷ вақт тра тарк намекард. Ассалому алайкум ошиқои аҳамҷадор. зан зариф аст, на заиф. бародарам, тавре мард бош ки нашканиша. استئصالات اكسبرت تقديمك. дар ҳаёти имрӯзат ты аймада зурша нако, аймада зурш айтада зурша дора. استئصالات اكسبرت تقديمك. ҳеҷ вақт ва ҳеҷ кас тра дӯст дошта наметавонад ба мисли модар. ассалому алайкум модарои азиз. Ахтарам гавҳарам ёварам ҷон модарам. ай пешмон ҳурмата, ай қафомон ғайбата, ҳамешам ҳақиқата. бародар бо бародараш мемирад, лек таслим намешавад. дӯстию бародарӣ беҳтар аз бойгарист. зери сояи дарахт хоби касе бурд неки набурд хоб касе. ба дӯсти худам савол додам, ман билет гирифта метавонам? дӯстам ҳайрон шуда гуфт, ба куҷо? гуфтам ба ҷое ки на ғам бошад на дард. صبر نگه میرم با چشموی سرنگ دیگه من تو خر ندارم. صبر نگه میرم با چشموی سرنگ دیگه من تو خر ندارم.